ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагиона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба саи мо рӯй кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст баъдрон Kia Sportage аст ки соли барои 1996 сол ки судишвориш дизелай турбина дорад. абзори мотораш 1.6 литр коробка механика, ҳолати мошин мегад на хаду 100%. аккумулятори нав мега мондаги, мотор мегад вагония нав кадаги аст. 4 балонои нав, 1 сола ҳуҷҷат дорад. электропакет, кондитсионер, мошин мегад на хаду срочна сум дарокора мефурӯшем бо нархи арзон. нархи мошин бародар 20,000 сомония бо ягончи муомила мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Рашт, тарафи ғарб мешавад, бо савдо ҳам мекунанд. номерои Россия аст бародар, имо WhatsApp пайваст дорад. кадом то ки мехаред марҳамат, рақамошро кор мекунед. метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо гиред. лайка ва обунашро фаромӯш накунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Opel Vectra аст ки соли барои 1995 сол ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 1.6 литр, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. балонои мошин средня баъдо хадавои хай миёнаи хадавои кадан дар кора раднои краскаи салонш тозаҳай мошин нахадага мега срочна мефурӯшад бо нархи инашам 20,000 сомонӣ. 95 сол Opel Vectra A қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. номерошо номерои мегафона кор мекунад. кадоме мехарад бо ягончи муомила савдои хубам дорад. марҳамат дӯстон, 20,000 сомонӣ. 95 сол Opel Vectra. марҳамат занг занед. шумо дам агар хали мошинои фурӯшии хона, мошин, квартира, чизе ки набошад барои фурӯхтан, метавонед ки сурат ва маълумотро рӯй кунед. мо дар видеои оянда инамихе рекламада мегузорем. аз шумо хоҳишам ин аст ки лайк бепула гузоред ва навора дар ватсапи мотон падилса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Opel Astra F аст ки дар кузуфи хетчбек соли барои 1991 сол ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 1.6 литр, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мегад ҳуҷҷат дора, мега мошин ҳуҷҷат дора, не ки нагуфта чақа ҳуҷҷат ва балонои нава мега 4 диска, салоншам тоза, люк дорад, раднои краскаи мошин мегад нахадвай срочно мефурӯшем бо нархи 17,000 сомонӣ. мошин бародар нахадвай намин чи хеле ки дар сурат бибинед. мошин инам хеле қарор дорад дар шаҳри Бохтар. 17,000 сомонӣ бо ягончи муомила бисёри бад не, хай ягончи ба шумо муомила мекунанд, савдо мекунанд. номерои TCL дорад. TCL-шон кор мекунад. кадом то мехаред мошина рафта аз пеш бинен. мошинча мегад хай нахадвай 90 бошад, ҳолати соза бародарон. мошин яъне ки дар ҳолати кория мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ полни худ маладёжни нахаду. хоб марҳамат, рақамошон аст, занг занед ва лайкҳои мондачира фаромӯш накунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Mercedes-Benz C-класс ки сечка соли барои 1998 сол бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 1.8 литр гуфтаги аст. коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балонои нав аст мега нави 80-90% баъдрон хадавои кадаги аст. масалан нав алчкада газ бензин кор мекунад. обогрев сидения, диска ҳамаш 100%. ҳуҷҷатош не ки бурчидага мега соҳибшон. мошин обшо 98 сол полни худ нахаду, электропакет ҳамаш 100%. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, фурӯхта мешавад бо нархи 54,000 сомонӣ, савдо ҳам дорад. баъдрон ба кадоми шумо ки ҳамин сечка ки лозим бошад, марҳамат, рақамошро кор мекунад, тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Daewoo Nexia аст ки свети сафед соли барои 1994 сол ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 1.6 литри простой гуфтаги аст. коробкаш механика, ҳолати мошин мегад нахаду беҳтарин. мошин краскаш мега нав кадаги аст. моторам навай, коробкаи мошин соз, мошин мегад кагнада мега ягон расмон сасяниш беҳтарин. 4 балонои 80%, дискаҳои нав, чихолҳои нав, салон тоза, электропакет ҳамаш 100%.
нашуд ҳуҷҷат танировка ягон маълумот нест, худатон инаша аниқ карда мегиред. қарор дорад мошин дар шаҳри Кӯлоб фурӯхта мешавад бо нархи 14 000 сомонӣ бо арзон ва муомилаи хуб мешавад ки фарои противтумани ксене дорад. Баъдон ба кадомтон мехаред бо рақамошон аста мегӯяд арзон мекунем, маромат тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст баъдон ва 21014 ҳаст ки хеле шумо дар комментария хоҳиш мекардем ки монем ина бари шумо омода кардем. соли бароишаш 2004 сола ки баъдон бензини холия объем мотораш 1.6 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 1 сола кадаги 11 моҳи дига мегад ҳуҷҷат дорад. мошин мегад 100% як хай ҳолати хуб дар мега срочно сум дар корай мефурӯшем дигар мошин мегирем мега ёки ҳамхали мошин боша мега алиша мекунем ма ахида мегӯем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе баъдон нархаш 12000 сомония ки бо дар пеши капои ягон чи муомила мекунанд ёки алиш мешавад ба ягон ваз 2107 амехе тоқа ваз 2107 кади алиш мекунем мега мошин бисёри бад арзоне камтар ягон чи муомила мекунад 2004 12000 сомонӣ 4 диска салоншам нормалия. хоб номере мегафон дора кор мекунад ба кадоми шумо ки маъқул бошад ки алиш мекунен маромат тамос гирем пурра маълумота фаҳмем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст баъдон Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли барои 1995 соле ки бензин газ ҳар даш кор мекунад объем мотораш 2 литрай объем мегад коробкаш автомата ҳолати мошин мегад беҳтарин. мошин мегад нозада мега ягон ҷо задаги пӯшидаги умуман надора мегад люк дора мегад кондитсионер дорад. мошин обшим тоза мега бе ягон расход фақат мегири ҳай мекунӣ сарсениш беҳтарина кондитсионер ҳамаш кор мекунам мотор мегад объемни. қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 48000 сомонӣ бародарон бо арзона мешавад. 4 диска 4 балони 80% амаш 100% срочно мегад сум дар корай 48000 сомона мега бо ягон чи муомила мекунем. мошин дар шаҳри Душанбе бародарон бисёри бад гап намезанем ба кадоми шумо ки маъқул аст маромат тамос гирен пурра маълумота фаҳмем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст баъдон ятаги ҳаст Opel Astra F ҳаст ки дар кузуфи караван соли барои 6 1995 сол гуфтаги ҳаст соҳибуш бензин газ ҳар даш кор мекунад объем мотораш 1.6 литра коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ду дари пеш мегад электропакет люк дорад кор мекунад 1 сола ҳуҷҷат хадавои кадаги чашкош бе ягон варид бе ягон задаги пӯшидаги мегад мошин находа мегад ду балони пеш мегад пачка ду балони ақиб мегад средняй. мошин мегад находа мега ягон камбудиша нагуфтанд. қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ арзонам мешавад кадоми мошин хараста биёред мошин аз пеш бина мегад савдо мекунем ба телефон умуман савдо намешавад. вариантҳои алиши ҳам ҳаст мега ягон сечка бошад мега Mercedes Benz C-класс амихи алиш мекунем мега сечка кади кадоме ки мехара арзон кадоме ки алиш мекунад болоиш хай маслиҳат мекунанд маромат рақамошро кор мекунад тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст баъдон Opel Vectra B ҳаст ки Opel Duty соли барои 1996 соле ки бензин газ ҳардаш ҳаст кор мекунад. объем моторша 1.6 16 клапана гуфтаги ҳаст коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. мотор мега соз 4 диска 4 балони 50% қатъи 60% амхи сайсени салон шамсода мошин мега дар ҳолати хуби техника нашуд ҳуҷҷат хадавои ягон маълумот нест инаша худатон аниқ карда мегирем. мошин мега срочно сум дар кора бо нархи арзон мефурӯшем. нархи мошин 19500 сомония ки бародар бо арзон мешавад савдо дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе ягон чи муомила мекунем мега мошина бин аз пеш бинем. мошин арзон бародар 96 сол 19500 сомонӣ савдош дар назди капоти мошин. ба кадоми шумо ки маъқул аст маромат рақамош мондагӣ тамос гирем. баъдон аз шумо хоҳиш ки лайки бепул гузорем ва навора падилса кунем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст баъдон ятаги ҳаст Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли барои 6 1997 солай бензин газ ҳар даш мегад кор мекунад объем мотораш 1.8 литра коробкаш механика ҳолати мошин мегад беҳтарин 11 моҳи дига ҳуҷҷат дорад гази евро 4 дорад 4 балон 90 мегад 4 та электропакет салон тоза магнитофон дискамаш 100%. мошин мегад находа мегад фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ бародарон 97 сола дӯстони азиз ки ҳамеша
аниқ фаҳмида гирем ки 97 сол сечка 35000 сомонӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт. номерошо номерои тисела кор мекунад, фақат одамони харидор мега тамос гиранд, илтимос карда нороҳат накунанд, беҳуда фақат одамони харидор. кадомитон мехоҳед маромат рақамҳошо мондагӣ тамос гирем, фақат шумо дастгирӣ фаромӯш накунед, лайкотро нагузоред ва силкаша поделиться кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст баъдро Opel Astra F ки дар кузови хечбек соли барои 1995 сол гуфтагӣ ҳастай соҳибуш. Бензин газ ҳардуш кор мекунад, объем мотораш 1.6 литра, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин намхали раднои краска, намхали савзака барадрон 4.80% калпакои худаш салоншам тоза. мошин мега нахаду қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафур бараду тарафи Хуҷанд мешавад, фурӯхта мешавад бо нархи 24000 сомонӣ. одамони мошин хари аниқ бошад, мега агар наличи сумкати биед, мега мошин аз пеш бинен бо муомила мекунем. баъдо нархи мошин хай нормале арзанда 24000 сомонӣ 95 сол. кадоми шумо агар ҳамин ноҳияи тараф рафта тонед, агар мошин аз пеш бинен, мошинчаи хуб аст, бо муомила мекунам. марама тамос гирен. дӯстон, агар шумо дар чӣ хели мошине ки мехарем барои харидан ки лозим бо дар комментари нависед кадом сол кадом марка, фақат неки сабр кунем, мо албатта мошине гуфтагитонро пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст баъдро Opel Vectra A ки соли барои 1999 солае ки бензини холия. объем мотораш 1.6 литра, коробкаш механика, мошин мега созае неки кор дора, баъдро 1 сола ҳуҷҷат дораву мошин мега расход дора, неки нагуфтанд чӣ расход. мошин арзон мефурӯшад, неки расход мекунӣ, мега соҳибуш. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 12000 сомонӣ, бо арзонтар мешавад, неки ай 12000 сомонӣ бо арзонтар мекунад, неки мошин мега расход дора. 1 сола ҳуҷҷат 4.60% дискаҳои худаш салонш тоза, неки расходша нагуфтиян хитон аниқ қадам мегирен, агар ки мошин савдо нашуда боша. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, номерои мегафон кор мекунад. маромат тамос гиред тоқа одамони харидор. баъдон лайкамони фаромӯш накунед. ин бо 12 мошини фурӯшӣ. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.